салом алейкум азизин, саломат хонада бошед. Мавзӯи барои шумо дар бораи ливот. Ливот ин вай аст, марде ки ин корро мекунад аз қафои мард ва аз қафои зан. Аз қафои зан дар ҷои ахлоқ мебаромадагиш. Ливот дар ҳадисҳо омадагиаст ки вақте ки агар тавба накарда аз дунё равад, дар қиёмат ё маймун ё дар сурати маймун ё хук мехезад. ин дар дини ислом бисёр як кори ифлос аст. бале, яке нуқтаи назари ислом чӣ мегӯяд ки якум ки агар ки пушаймон шавад, тавба кунад ва баргардад аз ан кор, яъне ки рӯгардонад, дар сураи Бақара дар ояти 20 омадааст ки баъд рӯз ки Худованд тавба кунандагон ва покизагонро дӯст медорад. тавба мекунад, бармегардад ва пок мешавад аз ин гуноҳ. Худованд ӯро пок мегардонад ва зиндагиаш хуб мебарад, хуш меравад. Агар ки тавба накунад, агар ливот тақати рай карда гузарад аз дунё, ӯ чӣ мешавад? Дар қиёмат ба сурати маймун ё ки хук мехезад. Бинед, ин аз нуқтаи назари ислом. Аз нуқтаи назари медисина чӣ? Ман сексологи тоҷика пурсидам, зан якта, мард яктаро пурсидам тоҷикора. Мегӯяд ки аз нуқтаи назари сексология ин ливот бадани мард ба бемориҳои сифилис, вич, спид гирифтор мегардад, дучор мешавад. Гирифтор мегардад, дучор мешавад. яъне ки ба бемории сифилис дучор мешавад ва ба бемории вич, спид. ва бо дар нуқтаи назари тиб китоб гуфтам, хондаги будам ки гурдаҳои марде ки да ӯ мекунанд чӣ мешавад? Марде ки мекунад, мебахшед, марди аввале ки мекунад, ку гурдаҳояш чӣ мешавад? Рафта хушк мешавад, пешобонашам аз кор мемонад. мардеро ки мекунад, марди дуюму, мисол ве рӯдаяш мешавад, рӯдаи росташ прямои ки мегӯянд, рӯдаи росташ чӣ мешавад? Рафта осеб меёбаду кор фаъолияташ аз даст байн рафта, ярадор шикоф мешавад, нес мешавад, меравад. Занам инчунин, занам ки агар ҳамсар занашро кунад, инчунин ҳам хоҳад мешавад. Ёки мард бо зани бегона агар кора кунад, инчунин аз пасаш аз ҷои ахлоқ мебаромадагиаш, инчунин ҳамин гуна мешавад. Занам рӯдаяш ҳамхел, рӯдаи росташ вайрон мешавад. бале, ин бисёр як ифлоси аст, як кори бад аст ки бинед ки дини ислом чӣ кавл мекунад. Ҷазояш дар назди Аллоҳ таоло якумаш ки мукофонида мешавад ки агар ки вай пушаймон шавад, тавба кунад, баргардад, Худованд ӯро мебахшад ва дӯст медорад. Худо покизагонро дар ояти 223 сураи Бақара мегӯяд. Аз нисбати ливата дар Қуръон омадаги нест, ки дар ҳадисҳо омадаги аст ки дар ҳамин касе ки дар ҳадисҳо хондам ки касе ки ҳамин тавба накарда равад, дар қиёмат ё ки худ ё ки ба сурати маймун мехезад. бале, лекин хоҳарое ки ба шумо агар ҳамхел шавад, шавҳаротон агар пешниҳод кунанд, накунед. бародарои шумо мечунед ин корро ба ҳамсаратон раво набинед, ки барое ки марде ки аз паси зан агар кунад, ки дигари ҷояш аз пеш намехоҳад. ира медисина тиб чӣ кардаги исбот кардааст ки марде ки аз паси зан кунад, аз пеш дигар намехоҳад. барои одат накунед хотон аз паси зан кардан. баъзе мардҳо ҳастанд ки мегӯянд ки ҳамсари ман аст ки аз куҷое ки хоҳам мекунам. Як савол шудагӣ омада дар ватан, як хоҳар телефон кард ки муаллимаҷон, ман ҳамин шавҳарам мегӯяд ки ту ҳамсари ман ҳасти, чӣ хеле ки хоҳам ба ту бояд ки наздикӣ кунам. Ман гуфтам ки не, вай хуб надорад ки чӣ хеле ки бо шумо. Он ҷое ки Худованд ман кардааст аз пас, аз ҷои ахлоқ, мумкин нест. чикор кунем пас? Гуфтам тавба кунем, Худо мебахшад. ҳаст мардҳое ки занашон мегӯяд ки ту ҳамсари ман ҳасти, чӣ хеле ки хоҳам ту ҳамхоҳӣ мекунам. Номаъқул кардед. Гуфтем Пайғамбари сафедо, ки туро иҷоза дод ки ҳамсарто чӣ хеле ки бихоҳӣ ҳамхоҳӣ кунӣ. чӣ гуна ки мехоҳӣ ҳамхоҳӣ кардан, дар он ҷое ки фарзанд ба дунё меояд, дар он ҷое ки тифл ба дунё меояд, иҷоза дорӣ. Аз пас, аз пеш чӣ намуде ки мехоҳӣ кардан, наздикиш кардан. лекин аз ҷое ки ахлоқ мебарад, мумкин нестай. бинем ки ояти Қуръон хабар медиҳад ки Худованд тавба кунандагон, покизагон дӯст медорад. тавба кунед, баргардед. дар ҳадис мегӯяд ки касе ки тавба накунад, ба сурати маймун хук мехезад. дар тиб чӣ мегӯяд? рӯда ва гурдаҳо аз кор мебароянд ва инчунин сексология чӣ мегӯяд? ба бемориҳои чӣ мегӯянд? сифилис, вич, спид гирифтор мегардад. ин ҷазои Худованд аст. мегӯяд ғазаби Худо бар сари банда ояд. садо надорад, агар ки зад дар толи сараш даво надорад. бинед ба бемориҳои даво наёбанда гирифтор мегардад.
ببینید که مثل قوم میلاد خداوند در این دنیا امت پیغمبر سلام غضبش نمیاره به قیامت میمونن تا قیامت مو چی رو خود برای خداوند برای بندهاش فرصت میده که توبه کنن. دیدین چقدر تو مهربون است که برای بندهاش فرصت میده که توبه کنن. توبه کنید کسایی که این کارو کرده سوله توبه کنید واسه خدا برگردید از کار کرده خوب پشیمون شید توبه کنید دیگه به اون کار برنگردید. کسایی که میتونن نمیدونید این چنین برگردید که ما سبب یک ثواب شویم شما هم ثواب گیرید و این ویدیو رو به آدمایش دوستان تدریس کنید لایک کنید подписаться خیلی نمیگم چی برای подписаться نمیکنین لیکن اقلا نمی لایک کنین подписаться کنین که آدما فهمن حقیقتا خب ندارم اشتباه نیست